ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Чанд дақиқа пеш дар турнири Роу то UFC варзигари тоҷик Азиз Ҳайдаров бо рекорди 21-6 бо варзигари амрикои Маншер Херов бо рекорди 9-0 вохӯрд. муҳорибат дар вазни сабук гузашт ва аз 3 раунд иборат буд ва тамоми 3 раунд идома дод, ки дар натиҷа бо қарори доварон мутаассифона Маншер Херов пирӯзӣ ба даст овард. Well, Hadrov answers with a couple left hand, 5 seconds, maybe 30 seconds, then you can let it fly, maybe throw some flying knees, starting to go back to that tracking, changing stances. Oh, that's better. Loose with the on Canada. I love the way that he changed stances mid. It's a fingertip grip now. мо ба Азиз гуфтанем ки рӯ афтода нашав бародар, ғалабаҳои калон дар пешанд. муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепит шуда. бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Роберт Уитакер оиди муҳорибаи Дрикус Дюплеси зидди Ҳамза Чимаев фикрҳои худро баён кард. ма фикр мекунам ки Дрикус текданҳои Чимаевро ман карда наметавонад. ма боварӣ дорам ки Ҳамза Дрикусро ба замин афтонида то охири раундро идора карда метавонад. савол дар он аст ки оё дар ин муддат Чимаев ӯро фавран шикаст дода метавонад ё не? агар ки натавонад, пас дар дуюм ё сеюм раунд Ҳамза чӣ гуна менамояд? чунки мо муҳорибаи ӯро зидди Камару Усман ба ёд меорем. Дюплеси тобоварӣ хеле хуб дорад ва ӯ ваҳшӣ аст. агар ки ӯро ба қатл нарасонӣ, пас ӯ то охир ҷангида ба шумо бо зарбаҳои даст ва пойҳои худ ҳамла мекунад. ӯ то анҷоми ҳар як раунд ин корро мекунад ва ин чиз қувваи махсуси ӯст. барои ҳамин ҳама гап дар он аст ки Ҳамза Чимаев аз текдаунҳои гузарондаи худ чӣ ба даст оварда метавонад, ки ма боварӣ дорам ки ӯ Дрикусро ба замин меафтонад, гуфтааст Уитакер. ва дӯстон, ногуфта намонад ки ба Ҳамза Чимаев ҳамагӣ як текдаун дар кор шуд, то ин ки Роберт Уитакерро дар якум раунд маҷбур кунад ки таслим шавад. охирон рақиби Ислам Махачев Ренато Майкано боварӣ дорад ки Ислам Махачев дар муҳориба зидди Ҷек Дела Мадалена ва ҳатто дар муҳориба зидди Илия Топурия шикаст мехӯрад. ма муҳорибаи Ислам зидди Топурияро дидан мехостум ва ҳозир ма фикр мекунам ки Илия Топурия Ислам Махачевро шикаст медод. ма фикр мекунам ки Топурия хатари воқеӣ аст. греплинги ӯ, бокси ӯ, чӣ гуна ӯ ҳаракат мекунад, ҳамаи ин чизҳо барои Махачев проблемаи калон шуда метавонад. лекин ҳозир ин чизҳоро гуфтан на он қадар муҳим аст, чунки мо ба наздикӣ муҳорибаи онҳоро намебинем. мебинем ки Топурия бо Оливера чӣ кор мекунад. ана оиди Ислам дар вазни нимёна бошад, шояд одамон гӯянд ки ман хетери Ислам, лекин ма фикр мекунам ки Ҷек Дела Мадалена Исламро шикаст медиҳад. агар ки ма дар ин муҳориба ғолибро интихоб кунам, пас ма ба ғалабаи Мадалена боварӣ дорам, гуфтааст Майкано. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев Ренато Майканоро дар оғози якум раунд маҷбур кард ки таслим шавад, ки дар ҳамон муҳориба Майкано ба ҷои Арманд Сарукян баромада буд. ҳамин гуна муҳориба зидди Майкано барои Ислам Махачев дар вазни сабук охирон муҳориба шуд. дӯстон, шумо оиди ин суханҳои Майкано чӣ фикр доред? барои чӣ ӯ ба ғалабаи Ислам Махачев боварӣ надорад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.